азиз, барномаи машқи имрӯзаамон дар ҳавои кушод сурат мегирад. Агар шумо низ ин имкониятро доред, пас ҳатман аз он истифода баред, вале кӯшиш кунед ки чунин машқҳоро дар ҷои кам одам иҷро намоед ва ҳатман фосилаи иҷтимоиро нигоҳ доред. Барнома аз машқҳои ҷисмонӣ истода иборат буда, дар натиҷаи такрори он бадан гарм шуда тамоми мушакҳо фаъол мегарданд ва тақвият меёбанд. Машқҳои ҷисмонии мазкур ҳарчанд содда ҳам бошанд, вале ҳангоми иҷроиши онҳо сахт ҷаҳидан мумкин нест. Дар рафти такрори машқҳо ҳамеша қоидаҳои дурустро риоя намуда ба иштибоҳ роҳ надиҳед, зеро ҳангоми нодуруст ҷаҳидан шояд стунмӯра осеб бинад ва боиси сар задани бемориҳои стунмӯра гардад. Дар муддатҳои муайян шуда машқҳоро ба таври дуруст ва бехатар такрор намоеду солимии баданатонро нигоҳ доред.
ҳамарӯза ба барномаи машқии мазкур ҳатто дар шароити хона машғул шавед ва бо ин восита масъулияти баданро қавӣ гардонед. иҷроиши пайвастаи онҳо ба аъзои даруни бадан низ таъсири мусбат расонида боиси беҳтар гардонидани кори онҳо мегардад.